салом алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем, ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бори дига хоҳиш мекунем, ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. бародаро, мошини арзон гуфтагӣ будам. ина мошини арзон Daewoo Nexi соли 96. сӯзишвори газ бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатш хуб. мошина чӣ хеле мебинед тоза бародаро, мотор, коробка ходовой соз. танҳо ҳуҷҷатҳои солонаш бичияган, дигар ягон камбудӣ надорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. наша 13800 мега. мошин хари анӣ бошад, бо арзони хуб руш мекунад. касони харидор ҳастем, марҳамат, рақамҳои рӯи экран дар занг занед, маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. эълони дигари мо бародаро, квартираи фурӯшӣ аст. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, 61 квадрати метр бародаро, маҳаллаи 33 микрорайон. дукомнатага бародаро дар 8-ум ошина қарор дорад. наздикчида масҷид, балиса, магазин ҳастай. хона навситроги ҳастанд бародаро. нарша 365 000 сомон мега. харидори анӣ бошад, бо муомила доштай. марҳамат бародароне ки харидор ҳастед, барои маълумоти пурратара ба даст овардан рақами рӯи экрана занг занед ва дастгирия фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон. каравани пурастой ҳастед бародаро. солаш 94. сӯзишвориш бензин, кузов универсале, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ миёнаам бародаро. мошин қарор дорад дар ноҳияи ҷайҳун, яъне ки хумсангирда. нарша 25 000 сомон мега. харидори анӣ бошад, бо савдо мешавад. касоне ки харидор ҳастед, барои маълумоти пурратара ба даст овардан рақамҳои рӯи экрана муроҷиат кунед. маълумоти пурра ва аниқтара аз соҳиби мошин дастрас кунед ва дастгирия фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон. мошини дигари мо бародаро, грузовой газель аст. солаш 2002 сол. сӯзишвориш гази бензин, кузов пуртовой. састани мошин бениҳоят хуб. коробкаш механик, мотораш сотка бародаро. мошин нахаду ҳамаш 100% кор мекунад. бортош соза бародаро, пусидагӣ надорад. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нарша 34 000 сомон мега. ягон мошинхари аниқ бошад, бо камтар савдо мешидай. касоне ки мошинхари аниқ ҳастед, барои маълумоти пурратара ба даст овардан рақамҳои рӯи экрана занг занед, маълумоти иловагира аз соҳиби мошин дастрас кунед. квартираи дигари моро бародаро, дар шаҳри Душанбе қарор дорад. ноҳияи Сино, 68 квадрати метр ҳастай. маҳаллаи 33 микрорайон бародаро. дукомнатага дар 5-ум ошина. квартираи аввала бародаро 61 квадрати метр буд, дар 8-ум ошина буд. инаш бошад 68 квадрати метр дар 5-уми ошина. наздик шуда бародаро, масҷид, балиса, магазин ҳастай. нарша 410 000 сомон мега. харидори анӣ бошад, бо муомила дорад.
касони харидор ҳостед марҳамат рақами рӯйкунанда аз зангзани маълумоти парраттара соҳиби хона дастрас кунед. бародароне ки мерседес пристегили марҳамат солаш 98 созишвори газ бензин кузов седан объем 2 коробка механик ҳолаташ бениҳоят хуб. Чӣ хеле мебинем бародаро, краскаш тоза, мотор коробка ходовои шонсозай. соҳиби мошин мегӯяд ки мошин ягон камбудӣ мақсад надорад. харидори анимуша мақсад биёяд мегӯяд мошина ай пешбина савдо мекунад. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе наша 57 гуфтем. чӣ хеле гуфтем мошинхари анимуша бо камтар савдо дорад. касоне харидор ҳастед барои маълумоти парраттара ба даст овардан рақами рӯйкунанда занг занед маълумоти парра ва аниқтар аз соҳиби мошин дастрас кунед. ин буд якчандта мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шуморо мамихи мошин хона замин квартира чизе барои фурӯхтан ёки реклама дошта бошед дар имо ёки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва касоне ки каналда меҳмон ҳастед хоҳиш мекунем ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайк ва обуна шуданатон. аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешраи мо ҳастед. хайр то наворҳои оянда.